бародаро, ассалому алайкум. Ана қариб 4-5 рӯз мешава як додарак ай Фархор, ана мора Фархор даъват карди буд, ана баъд душанбе омад, гуфт на магазинаш омадем, ҳақиқатан дар магазини ман рафт, мара наёфт, ман дар магазин набудам. Рости гапам, додарак ҳама дида натонистам, баъд дар личкаш гуфтум менависам ки додарҷон, ана ман қариб 4 рӯзае ки ҳамираи клуб да саргардонам, ана мусафиди бобом амазаш сахт неста, як ҳафтае фақат думгидави ҳаму даем. баъд комментараш да нависондум ки додарҷон, ана камтарак як беморӣ қати саргардонам, бекоршам ҳатман мебинем. як аз хестаам хеле видеообращение карда, сторис дигари да мемонам, амуро бидроин лайк пайк монем, комментарияш кинем бародаро. пеша як каса видеообращение кардан, пеша як каса пас задан, илтимос аввал амуро личкаш да бинависем. ман любой каса ҷавоб метавам бинавис ки акам хеле ё ки хеле проблема. ами ғолиба мегӯям, як ҳафта шуд як гудак ай Фархор рафта зорав нолаш карда сай а бачаам ра атвет пе ноумедиш накард ки ту ра хона падарка намекунӣ ё мошину просто як бор биниш оз агар аму ҳаст бига хасби ка ай о нау давлати дига биёяд давида нау шокои зардуширо мегирад медавем ба аэропорта. Як гудак бечора рафта гардани каҷ як ҳафта шуд визифа дода сай ин мардаки нест. Ама фикр мекунам ҳамара баёд чишм нигоҳ кунем. Оз агар аму пулдор мешид як шофёр хати мерафт мошини баланд хати сундор валлоҳи қасам любой тадвизовша қабул мекарди, онай ҳами сумао бара ҳами камбағалиро бара. ама бечораро ноумед нака просто як бор бира биниш ҳамаам айти ягон чи намехоҳад намекуна як каси дигара визиф бута. На самом деле ку блад ман ҳичи дига гуфтам нестам. ана ҳамун рӯзе ки ҳами додарак ана магазини ман омадагӣ буд, мара хона занг задан ки ана мусафири боботам азаш гирифтаам хеле аз сабаби ки ака навасаи калони май ма баъзан уҳдадориҳои зиндагӣ дар калаи май ё қар зана ки дар гардани мо гуфтанам хеле ман хестам кулоб рафтам уже шав шид, ана кулоб да интернет набуд, шав истодам сар мусафида гирифтам, ман то палата гузарондем, то доруоша гирифтем, дига на ба инстаграм расидем, на ба мақсад ҳамун додарак бафтум чатш дахай менависем ки додарҷон ана ҳам хеле чатш кор накард, чатш маҳкамай. баъд ҳам комментария да нависондум ки додарҷон ана як бемор қати саргардонам, ҳам хеле вахшид вомехӯрем мебинем. дига ман намедонам охир ман ба худо қасам ҳеҷ вақт ман гуфти гапот боз дим сториса бо мегӯм то ана хулоса сабаби ҳами додарака надидан и ана беморӣ ана ҳамун сафедай худо шифош бита даводави ҳаму даем хела беҳтар шидай. ана баъди ҷавоб бародар як гап мегӯям, мегӯяд як сумдор бия ҳамад мерен дам биёра мегирен и хелу хел. ман ҳами қа мегӯям ки агар ман дам би сумдороро мегирифтам ман қайи сумдоро мешитам мехестам оли ченда ман дар шаҳр ба верталёт мефаромам, ба верталёт мехестам. фаҳмидӣ? ман қайи сумдоро отношении сахт мекардам, қайи сумдоро мегаштам, оли ман кат кутумай тамаев да безе буд. фаҳмидӣ? кадом такаббурӣ мекунад худо бизанаш. так что кадоми фаҳмид фаҳмид, кадоме ки нафаҳмид ҳаволаш ба худо. данонтон ҷоном додарака вақт меёвем, файрод мекунем, иншоалло мушкило пас сар шава, файрод мекунем, мешинем, суҳбат мекунем. данонтон ҷоном.